Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. Ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастон. Ин навор навори фаврӣ аст. Дирӯз мардуми мазлуми тоҷикро дар фурудгоҳи Русия ранги гову гӯсфанд дар як хона қаба карданд, ҳатто хӯрок намедиҳанд ба онҳо, онҳоро ҳатто ҷавоб намедиҳанд, ки ба ватан баргарданд. Вазъият хело безеб аст. Гуфтаҳои Муҳаммад Тағоев омад. Ман шумо ба гуфтам, ки эй мардум, субҳоналлоҳ, ба ватан баргардед. Акнун ман намедонам ба шумо чӣ гӯям, субҳоналлоҳ. Ӯ шахсоне ки Раҳмонови ҳаромзодӣ модарбахатҳои қотили миллати тоҷикро пешво мехонену тоҷик мешуморен, хитоби ман ба шумо ҳаромзодаҳои хоялесо. Ҳоли мардумро диден? Ку пешоби миллати тоҷик канӣ? Ин песвои ҳаромзода канӣ, ки ин мардумро пуштибонӣ кунад, ин мардумро саришта кунад? Алло лаънатат кунад, ҳаромзодӣ модарбахато, ту моро ба куҷо оварда расондӣ? Аллоҳ лаънатат кунад, ғамнияти падарлаънати модарбахатои модарфурӯши заминфурӯши кунфурӯши Раҳмонов. Ин ҳаромзода гуфтем нангу номус надорад. Нангу номуси шумо куҷо рафт? Нангу номуси шумо куҷо шуд? Кури амнияти Озарбойҷон шавен. Имрӯз Озарбойҷон тайёрӣ дида истодааст, ки бар зидди Русия биҷангад. Шумо ҳаромзодаҳои кунфурӯшо ин миллатро ба куҷо оварда расондед? Шумо нангу номус дорен? Шумо беномусу бешарафҳои ҳаромзода, шумо як зарра хуни тоҷикӣ надорен. Шумо манғиту муғулҳо, шумо аз кадом миллату аз кадом динен, ман намедонам. Нахо ин қадар президент беномусу бешарафу ҳаромзода бошад, ки ҳоли ин мардумашро дида ҳатто лаб во намекунад. Боз ношармида хоялесои ин пирхуки ҳаромзодӣ модарбахаторо пуштибонӣ мекунанду пешво мехонанд. Ман дар ҳаминаш хело ҳайронам, ки субҳоналлоҳ, ин ҳаромзодаҳо чашмошон кур бошад, ин ҳаромзодаҳо ёру дӯстошону хештаборашон дар муҳоҷират набошад. Ман хело дар ҳайратам, ҳамватанони азиз, ки чаро ин ҳаромиҳо бо Эмомалӣ шайтони модарбахатои духтарфоҳишаи занҷалаби беномусу бешараф хомӯш бошанд. Хитоби ман ба ту пирсаг, ба ту ҳаромзода, ба ту нотоҷик, ба ту бешарафи беномус Эмомалӣ шайтон, ту мебарои духтари мочахаратро вазифа медиҳӣ. Шумо ҳаромзодаҳо хо асп саворӣ кунен, хо БМВ саворӣ кунену Мерседес саворӣ кунен, хо шумо ҳазорҳо мақомҳои баландро аз худ кунен, ту ҳаромзодӣ беномус хартаҷовузкун боқӣ мемонӣ. Инро фаромӯш накун. Дар таърих ту хартаҷовузкун боқӣ мемонӣ ва шумо ягон чиз намезебад. Танҳо ба шумо ҳаромзодаҳо подабонию говчаронию говҷӯшӣ мезебад. Шумо дар тӯли 35 сол дар баданатон бӯи заки гов нарафтааст. Имрӯз мебироед ин миллатро ин қадар азоб медиҳед, ки шумо гӯё ки пешқадами Тоҷикистон бошед. Шумо ҳаромзодаҳо, авлоди ту ҳаромзода, ғамнияти модарфурӯшу кулфурӯши занфурӯши ту, шумо пасттарин ва шармандатарин шаҳрвандони Тоҷикистон ҳастед. Инро фаромӯш накунед. Ту ҳаромӣ мебирои духтаратро вазифа медиҳӣ. Ҳазор вазифа диҳӣ, ки шумо ҳаромзодаҳо гадозодаи нодидаи нохӯрда боқӣ мемонед. Инро фаромӯш накунед. Ба шумо ин корҳо намезебад. Валлоҳи биллоҳи таллоҳи намезебад. Барои он ки шумо носерам ҳастед. Дар тӯли 35 сол шумо ҳаромзодаҳо тамоми вазифаҳои аз худ карден, на серӣ дорену на шукргузорӣ мекунем, ки мо ҳам шаҳрванди ин сарзамин ҳастем. Шумо ҳаромзодаҳои беномусро танҳо бо яроқу аслиҳа куз мондан дар кор. Эй миллат, аҳволи шавҳаротону фарзандатонро диден. Ин ҳаромзода чаро пуштибонӣ намекунад онҳоро? Шумо бо кадом обрӯ мебуроен Тоҷикистон ба пеш мегӯен? Шумо шармандаҳои беномусу бешараф яхелат, ин чӣ аҳвол аст? Бо дар охир гуфтаниам, ки чандин ҷавонон менависанд дар мессенҷери ман, ки Муҳаммад Тағоев, мо тарсо ҳастем, моро бубахш. Муҳаммад Тағоев як шаҳрванди Тоҷикистон, як одами оддӣ ба мисли шумо аст. На такаббур аст, на вазифахоҳ аст, на яъне аз паси пулу молу яъне мошину дигар дигару чизҳо ҳаст. Муҳаммад Тағоев танҳо мехоҳад, ки шумо озод бошед, шумо камтар саратон боло бошад, на ин ки субҳоналлоҳ дар як хона 75 каса зер карден. Ин чӣ ҳавол аст? Ин чӣ шармандагӣ аст? Раҳмонови ҳаромзодӣ модарбахато ҳамая шарманда кард. Шумо чаро моро шарманда мекунед? Шумо чаро миллати тоҷикро шарманда мекунеду мебуроем ба апаи Шаҳлои Гулхоҷа муроҷиат мекунем, ки мо чӣ кор кунем? Гуфта, чӣ кор кунем? Мо бояд ба ватан баргардем, ин тӯдаи авбоши хоини душмани мову шуморо куз монем. Бори дигар такрор мекунам, ки танҳо инҳоро бо роҳи куз мондан бо яроқу аслиҳа мо сарзаминамонро бахшиш наҷот медиҳем ва аз ин тӯдаи авбоши ҳаромзода халос мешавем. Дигар ягон роҳ нест, дигар ман ягон чи намебинам. Ин ҳароми модарбахато 5 миллиард доллари ин муҳоҷирҳои аз худ карда метавонад, бозори гарми хешро чархонда метавонад, вале ин мардам, вале ин миллатро, ин мардумро пуштибонӣ кардан ба мурдагӣ аст. Ин ҳаромзода ин қадар маблағро ҷамъ карда истодааст. Ман намедонам, ба шавҳари азизамоҳи мочахар ҷамъ карда истода бошад. Ман намефаҳмам, ки ин чӣ мехоста бошад ин ҳаромзода бо ғамнияташ. Ин ҳаромзодаҳо, ин беномусу бешарафҳо, ин хоинои манғити муғул ҳамин дунёро интихоб карданд. Агар ин ҳаромзодӣ палиди кофири мутлақ як зарра имон медошту як зарра аз Аллоҳ метарсид, ҳаргиз ва ҳаргиз ба зидди Аллоҳи худ, ба зидди Парвардигори хеш намебиромад. Ин модар ба хатои модарфоҳишаи душмани миллати тоҷик боз менависанд, ки маро бубахш, мо тарсу ҳастем. Шумо тарсу нестен, тарсу Раҳмонови ҳаромзода аст. Шумо аз Худои худу аз пайғамбари худ камтар дур шудагӣ ҳастед. Шумо агар Аллоҳи худро мешинохтен, шумо агар пайғамбари худро Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро мешинохтен, ҳаргиз ва ҳаргиз ин гапро барои Муҳаммад Тағоев наменавистен, ки мо тарсу ҳастем гуфта. Манам ба мисли шумо як шаҳрванди Тоҷикистон ҳастам, вале ҳаргиз ва ҳаргиз аз ин тӯдаи ҳаромзодӣ беномусу бешарафи душмани миллати тоҷик нахоҳам тарсид. Ман танҳо аз Аллоҳи яккаву ягона метарсам. Инҳо кӣ буданд, ки имрӯз миллати маро ба ин хориву зиллат оварда расонданд? Ман ба ин ҳаромзодаҳои модарбахатои модарфоҳишаи духтарфоҳиша тарсам? Инҳо кӣ буданд? Ин ҳаромзодӣ пирсак кист худаш, ки ман аз ин тарсам? Ман ҳаргиз ва ҳаргиз аз ин модарбахато нахоҳам тарсид. Ман то чашмам мебинад, то дилам метапад, то дилам аз тапидан боз намонад, бар зидди ин ҳаромзода ман муқобилият мекунам ва ин миллати хобидае дар гӯши фил хобидаро бедор мекунам. Валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, то ин ҳаромзода ба ном Эмомалӣ шайтон ва авлоди ин ҳаромзода ва 400 манғити террористи тоҷиккушӣ атрофи ин ҳаромзода ҳастанд, ҳаргиз ва ҳаргиз рӯзи хушро нахоҳем дид. Ин ҳаромӣ он рӯз бо шавҳари беникоҳаш биромад, гап зад бо Путини палиди модарбахато. Ин ду ҳаромзодӣ ҳаромӣ, дута ублюдок гуфти урусҳой аст. Инҳо ҳаромӣ таваллуд шудагӣ ҳастанд. Одами ҳаромӣ ҳаргиз ва ҳаргиз бараҳм намешавад. Инро фаромӯш накун, накун миллати тоҷик. Ин ҳаромзодаҳо ҳаргиз ва ҳаргиз барои мову шумо раҳм нахоҳанд кард. Ин модар ба хато бо ин пирсаги дигарангӣ шавҳари беникоҳаш гап задагӣ аст, ки тамоми ҷавонои тоҷикро тарсонда ба ҷанги Украина бар. Имрӯз гапҳои Муҳаммад Тағоев омад. Имрӯз дили Муҳаммад Тағоев пора мешавад, ки ин миллат чаро моро бовар намекунанд, чаро як пирхуки ҳаромзода ба бовар карда фақат ба пеш мегӯяну имрӯз ҳолашон ҳоли аз саги Путин бадтар аст. Рафта сарзаминашонро, модару хоҳарашонро аз таги дасти ин таҷовузгари модар ба хатои модарфоҳиша раҳо намекунанд. Ман намедонам барои чӣ ин мардум ин қадар тарсу шудаанд. Як чизро, пирхуки Раҳмону, фаромӯш накун. Туро мо куз монем ё безарар гардонем, ё сарнагунат созем, ё фирор кунӣ ба кадом қабристоне равӣ, мо баргардонда ту ҳаромиро мебиёрем. Баъди сарнагунии ту ҳазорҳо модари хоҳари тоҷик баромада дарди дилашонро ба интернет, дар интернет ва ба ин мардум мерасонанд, ки ту ҷинояткори таҷовузкор чӣ қадар ҷиноят, чӣ қадар хиёнат ва чӣ қадар таҷовуз кардагӣ ҳастӣ. Инро ту фаромӯш накун. Иншоаллоҳу Раҳмон, 200 марди ҷангӣ беҳ аз 100 000, мо ту пирхукро куз мемонем. Дар личка менависанд, ки э, ту чаро инро мегӯӣ, куз мемонем? Бале, бори дигар такрор мекунем: мо ина дум мемонем, мо инро куз мемонем бо авлоди ҳаромзодааш, бо ғамнияти модарфурӯшу кунфурӯшу занфурӯшаш. Ва фаромӯш накунед, ки мо танҳо мардҳои инҳоро куз мемонем. Мо модару хоҳари духтари ин пирсак ба кордор нестем. Ин ҳаромӣ чанд сол пеш фармон дода буд, ки бояд мардуми Хуҷандро таҷовуз кунӣ, бояд хунашон дигар шавад. Ту гӯҳ хӯрдагӣ, ту гӯҳи мардуми Хуҷандро хӯрдагӣ. Ту ҳаромзодаро бояд наслатро иваз кардан кору дигар кардан кор, ки шумо одаму ва инсон шавем, ки одамияту инсоният чӣ маъно дорад. Ҳаромзодӣ, модар ба хатои беномусӣ, бешараф. Ва гуфтаниам, ки ин миллат бояд бедор шаванд, ин миллат бояд аз ҳаққу ҳалоли худашон талаб кунанд. Дар асри 21 имрӯз мардуми тоҷик дар пойтахти Тоҷикистон таксӣ намеёбанд, ки савор шавану раванд, корашонро буд кунану ба хонашон баргарданд. Ин ҳаромзодӣ гунгаки модар ба хатои наркоман ин пойтахтро ҷазирбод кард, ин пойтахтро ба данғара табдил дод. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, миллати мазлуми тоҷик, бедор шаветон. Дар охир чор мисра шеър гуфтаниам, ки аз мо ба ҷаҳон миллати бечоратаре нест, мазлумтар аз миллати тоҷик дигаре нест. Сад шаҳр ба хун тар шуда, касро хабаре нест. Савганд ба номат, шумо дар бадаре нест. Савганд ба номат, шумо дар бадаре нест. Имрӯз аз миллати тоҷик дар бадару хок ба сару шармандаю сархаму дар назди дигар миллатҳо сархаму беобрӯтарин миллат дар рӯи ҷаҳон нест. Ин ҳаромзодӣ пирхук моро ба ҳамин рӯза оварда расонд. Ин модар ба хато, ин ҳаромӣ беномусу бешараф, ин тарсу, ин душмани миллати тоҷик агар як зарра нангу номус медошт, баромада хитоб мекард, ки ту барои чӣ миллати маро ба ин рӯзҳо оварда расондӣ? Ин ҳаромзода, бори дигар огоҳ мекунам, ки душмани миллати тоҷик аст, як зарра хуни тоҷикӣ надорад. Ин ҳаромӣ имрӯз миллати тоҷикро ба ин бадбахтиҳо оварда расондасу хурсандию қарсақу рақсу бозию кунҷунбонӣ мекунад бо хоҳару модари ҳамин одамое, ки дар бадару хок ба саранд. Ба Шаҳлои Гулхоҷа муроҷиат мекунад: нангу номусатон куҷо шуд? Субҳоналлоҳ, мо чӣ кор кунем? Бо кадом нангу номус шумо ба апаи Шаҳлои Гулхоҷа муроҷиат мекунем? Ба ватан баргарден, ин тӯдаи авбошро куз монем. Бо ин хел хориву зиллат шумон ку фардо вориди ҷаҳаннам мешавед. Пага рафта сарзаминатонро халос кунеду агар шаҳид шавед, иншоаллоҳу Раҳмон, Ҷаннатул Фирдавс ҷои шумо мегардад. То ба кай хориву зорӣ? То ба кай дарбадарии хокбасарӣ? То ба кай дар назди дигар миллатҳо сархам кардан? Работа есть. Валентинаю Петрова дарашро тақтақ карда, дар турми дари вай ранги сағираҳо сархам карданд. Субҳоналлоҳ! Бедор шаветон, бедор шаветон, ин тӯдаи авбошро кузмонем.